салом дӯстон, агар якчанд моҳ қабл мо мегуфтем ки Барселона ба финали Лигаи Чемпионҳо ин мавсим мебарояд, албатта ки боваратон намешуд. Боз илова мекунем ки ҳамон дастае ки Барса ва ПСЖ-ро мағлуб кунад, шонси зиёдтаре барои ғолиб шудан ба даст меорад. Дуруст ки ин суханҳо каме хандаовар менамоянд, чун ин ду даста ҳатто ба чаҳоргунаи фаворитҳо ворид нестанд. Дар ин чаҳоргуна Манчестер Сити, Реал Мадрид, Баварияи Мюнхен ва Арсеналро дидан мумкин аст. Бешубҳа барои баромадан ба плей-офф дастаҳоро бозиҳои душвору сангин дар пеш аст. Дар ин видео имконияти дастаҳоро дар ҳамин ҷуфт дида мебароем. Лайки қиматбои худро гузоред. мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ ба танаффус рафт, аммо бозиҳои мунтахабҳо наимонанд ки мо зиқ шавем. Украина барои баромадан ба Евро рақобат мебандад бо Исландия, Полша ба меҳмонии Уэлс меравад, Англия интизори Белгия, а Испания бошад қувваи худро бо Бразилия месанҷад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро мунтахабҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Шояд ки шумо ҳам интизори онед ки ПСЖ ва ё Барса Борусия ва Атлетико Мадридро мағлуб мекунанд. Охир мавсими ҷорӣ ПСЖ бо Борусия 2 маротиба вохӯрда ғолиб омада буд. Ҳамчунин Барса бо дастаи Атлетико Мадрид 2 маротиба бозӣ карда ғолиб шуда буд. Ин ҳам бо вуҷуде ки бозингарони хуби Барса бо сабаби осеб ба майдон набаромада буданд. Ногуфта намонад ки дар лигаҳои дохилии худ Барса ва ПСЖ дар зинаҳои болоиянд. Атлетико бошад дар ҷои панҷум, Борусия Дормунд дар мавқеи чаҳорум қарор дорад. Хуб, биёед бубинем ки ПСЖ ва Барса роҳро барои худ кушода метавонанд. Як чиро илова кардан мехоҳам ки баъзан футбол ҳам ба овозҳо ва ё қиссаҳои ҷолиб ниёз дорад. Барои мисол, Кодиёвар дар Африқо пас аз он ғолибият ба даст овард ки дар бозиҳои гурӯҳӣ шармандавор мағлуб шуда мураббии худро пеш кард. Юрген Клоп ҷоми Премер-лигаи Англияро дар мавсими охири худ бо бозингарони камсобиқа соҳиб шуд. Месси пас аз бохтҳои зиёд дар финали Копа Америка ва ҷоми ҷаҳон ахиран бо Аргентина унвони чемпиониро ба даст овард. Мо гуфтанӣ ҳастем ки Барса ва ПСЖ ҳам акнун ҳамин гуна таърихро гузаронида истоданд ва метавонанд пас аз нокомиҳо ба зинаҳои баландтар бароянд. Дар ин замина шахсияти дӯстдори Фаронса Мбапперо ёдовар мешавем. Чӣ худи бозингар ва чӣ мухлисони бешумори ӯ орзуи онро доранд ки падрудгӯӣ бо ӯ саймонаву зебо гузарад ва агар Мбаппе кӯмак кунад то ПСЖ ҷоми қаҳрамонҳоро ба даст оварад, чӣ хайру хуши хотирмон мешавад, магар не? Мавсими гузашта Беллингем ҳам наздик буд ки ба Дормунд ана ҳамон ғалабаи хотирмонро биёрад, аммо дар рӯзи охир нақшаҳояш барбод рафтанд. Азар бошад бо Челси тавонист ҷоми Аврупоро ба даст ораду сипас легенда шуда дастаро падруд гӯяд. Ана барои ҳамин агар Мбаппе тавонад дастаро ғолиб кунад, легенда шуда боз сазовори туби тиллоҳиам мешавад. Барои мураббии Барса Хавиам ғолиб омадан манфиати зиёд дорад, чун ин мураббиам то охири мавсим дастаро тарк мекунад ва чӣ хуб мешуд агар ӯ Лигаи Қаҳрамонҳоро ба номаш сабт карда равад. Дар тӯли мавсим бозиҳои дастаи Барса бисёр ҳам камранг буданд то замоне ки Хави эълон намуд ки дастаро тарк мекунад. Биёед каме ба ақиб рафта мебинем ки соли 2015 вақте ки Хави эълон намуда буд ки Барсаро чун бозингар тарк мекунад, ӯ ҳамон мавсим Лигаи Чемпионҳоро бур карда буд. Агар бо гузашти 9 сол ин таърих такрор шавад, чӣ саргузашти зебое хоҳад буд? Акнун аҳволи дастаҳоро дида мебароем. Алҳол дастаҳои Барса ва ПСЖ ҳарду бе ягон фишор кор мебаранд ва ин барои дастаҳо бартарият дорад. Ва агар ин дастаҳо ба финал бароянд, бозингаронашон имкон пайдо мекунанд ки барои бозиҳои ояндадор каме танаффус кунанд. Охир ин имкониятро дастаҳои Ман-Сити, Арсенал, Атлетико ва Дормунд надоранд. Албатта ки танаффус барои ҷисман ва рӯҳан тайёр будани бозингарон ба бозиҳои оянда таъсири калон дорад. Мо боварӣ дорем ки яке аз ин дастаҳо ба финал мебароянд. Охир ҳоло тамоми шароитҳо барои ин дастаҳо муҳайё аст. Финал худ пешгӯӣ нашаванда аст ва ҳар чӣ буданаш мумкин. Мо дидем ки Челси фаворити сахт Ман-Ситиро чӣ гуна мағлуб кард ва Лигаи Чемпионҳои соли 2021-ро ба даст овард, дар ҳоле ки бозиҳои дидание дар мавсим надошта буд. Он мавсим Челси дар мақоми чорум дар Премер-лига қарор дошт ва ҳамин гуна соли 2012 Челси ба майдони хонагии Бавария рафта ба финали Лигаи Чемпионҳо роҳ ёфт, дар ҳоле ки дар он мавсим дар ҷои шашум қарор гирифта буд. Мавсими гузашта
هم برای منسیتی دسته اینتر میلان رو مغلوب کردن کاری سهلی نبود. هرچند با دسته اینتر پیش از بازی کم نفرون باور داشتن که رقابت پذیر بوده میتواند. خب برمیگردیم با بازی PSG و بارسا. بسیار هم این بازی دقت هواداران فوتبال را جلب نموده است. یک بار توجه کنید که چه نفرانی مقابل هم ایستادند. PSG خود مباپه یعنی یکی از بازیگران بهترین جهان را دارد. مربی با تجربه غالب لیگ چمپیونان لوئیس انریکه اکنون در آن طرف سنگر است. در بارسا باشد جوانان یامال و کوبارسی محرکان اساسی هستند. از پیران کار لیواندوفسکی گوندگان زمانی آخر بسیار هم بازی خوب نشان میدهند. بازی این دو دسته را خیلی دشوار است پیشگویی کردم. ببینید که هر دوی دسته قواهای برابر دارند. به نظر شما در بازی میان بارسا و PSG کی غالب می شود؟ در میان چهار دسته در بالا ذکر شده چی؟ نظر شما رو در کامنتاریا انتظار می شویم. با همین تمام امیدوارم که جدکاری من با شما پسند میاد. لایک کامنتاریا و در کانال ابناش رو از یاد نبرید. با شما بسیار وقتا محمد گیروف. خیر برادران در پناه الله.